ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ, хуб ҳастен, саломат ҳастен иншоаллоҳ. аллоҳ ҳифзтон кунад. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, аз ҳар шумо хоҳиш мекунам ҳамин навора лайк, комментария ва ба дигарон равон кунед. шояд ки ҳамин лайки шумо, комментария шумо ва ба дигарон равон кардани шумо сабаб шавад ки як бародар, як хоҳар мебинад ҳамин навора ва саҳми худша мегузорад. ба хотири аллоҳ аз ҳар шумо хоҳиш мекунам. бале, мо медонем ки бисёри бародарон ва хоҳарон дилшон аз кори хайр хунук шидагӣ аст. онҳое ки кӯмак мекарданд, дастгирӣ мекарданд, вазъияте ки ҳозир дар ютубу дар инстаграм, яъне дар соҳаҳои интернетӣ меравад, бениҳоят мардум дилшон хунук шидагӣ аст. ин чиза дарк мекунем, мефаҳмем, медонем. бале, ва мо ҳам кӯшиш дорем ки ҳамонҳое ки дар ин корҳои хайрия машғул ҳастанд ва аз кори хайрия мақсад хиёнат мекунанд, яъне аз система бироремшон. мо ҳам ҳамин кӯшиша кардаистем ки онҳое истанд ки дар амонат хиёнат намекунанд. намедидан қинай соз боши бо дигарам. мо ҳам бубинем ки шумо соз бошед. хоҳар ман илоҷ мекунам, як бор ду бор берун мебарам ки соз шавад. намедонам дига чӣ кор кунам. хоҳарам касалак думо се мошид. намедонам ки дига чӣ кор кунам. ҳама шумо хоҳиш мекунам ба ҳамин зимистон ақаллан як хона гарми боша ки мо қати хоҳару се фарзандам шаварини валто зиндагӣ кунем. пой равона дуравам дар ягонҷо кор кунам, ягонҷо дар кор кардан наметунам. دیگه سومی نداریم نیرم خواهرم لچنی کنیم حسابی از بار پواش کار نمیکنه. خودش نمیدنش کنم بعد که با پاچواش کار نمیکنه یا پاچه چند قمایل کشک همه برام میارو. و همه شما خواهش میکنم التماس میکنم یا کمک دیگه کنیم. می نداریم خواهی کمک کردیم با خاطر سه فرزندم کمک ممکنه التماس. شاید همی خواهرم هم سانده بود با دستگیری ما میپرد. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳамин зуборе ки мо барои ҳамин маёба кушодагӣ ҳастем, дар картаи российскишон 600,000 рубли русӣ ва дар картаи тоҷикистоншон 17,000 сомон ҷамъ шудагӣ аст. як бародар $10,000 закот шуда додагӣ аст, як бародари дигар $3,000 хайр кардагӣ аст. ҷамъоҷам $17,500 аст. яъне дар ин сум мо мақсад наметавонем як хона барои ино харидорӣ кунем. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳолшон бад аст. хоҳиш мекунам ба хотири аллоҳ, аз ҳар якта шумо хоҳиш ки чӣ қадар метавонад 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл. яъне мо наметавонем ки ҳаминора дар ними роҳ партоем бигем ки хай дига натонистем. ба хотири аллоҳ мо кӯшиш мекунем ки то қадри имкон ҳамун зборое ки мекушоем то охира анҷомшон бирасонем. яъне ҳар якта шуморо хоҳиш мекунам ба хотири аллоҳ ки чӣ қадар метавонад 100 рубл, 200 рубл, 500 рубл қудрат ва тавоноӣ. аз ҳар як бародар ва хоҳар хоҳиш мекунам бетараф набошен, дастгирӣ кунед, лайк, комментария ва ба дигарон ҳамин навора равон кунед, то ки ягон бародар ва хоҳарам бинад кӯмаки худшона бирасонанд ки чӣ қадар метавонад 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл қудрат ва тавоноӣ. кӯшиш кунем ки як ҳадди ақал як $3,000 дига барои ҳамино ҷамъоварӣ кунем, то ки ҳамино як манзили хуб барошон харидорӣ кунем. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, картҳои худшон аст, номрои худшон аст, телефон кунед, пурсон кунед иншоаллоh. акалана шавҳарам босод боша дар мехонем ки бо аквартира бихезонам мо куҷо менем чикор мекунем. хоҳарам касал шавҳарам баргашта наметавонем. илтимос ёрдам кунед барои аллоҳ. برادران عزیز، زمینبان که ما رقماش 22 02 20 23 27 22 89 32 می باشد. به نام گدای و گالرو زنده من دوشنبه سیتیمون 97 62 4 تا 0 29 29 76 83 13 می باشد. به نام گدای و صدبک سفری من. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, касои документошон тамом шудагӣ аст ва мехоҳанд пересечени граница кунанд, намехоҳанд бо мошин рафтан, мехоҳанд бо самолёт рафтан, нархҳои билет қазоқистон туда обратно дар авиакассаи проспект мири мо арзон шудагӣ аст. яъне метавонем дар 15,000 рубли русӣ туда обратно қазоқистон билет харидорӣ кунем. ман номероша мегузорам бародара,
иншоалло ки 24 соат дар хати алоқа аст. ва онҳое ки ба дигар давлатҳоро мехоҳанд билет харидорӣ кунед, иншоалло дар авиакасаи проспект Мир билетҳо арзон ҳастанд бо гарантия, яъне тавсия дода метавонем. ва онҳое ки мисол дар Америка ҳастанд, дар дигар давлатҳо ҳастанд, метавонанд харидорӣ кунанд. Билети электронӣ аст, дар тамоми давлат мисол метавонанд равон кунанд. ва бардорон ва хоҳарони гиромӣ, авиакасаи проспект Мир мо обод кардастем ба хотири он ки аз ҳамин авиакасаи проспект Мир як миқдорша иншоалло ки дар корҳои хайр сарф кунем. алло ҷазои хайртон тия. ассалому алайкум.